маҳдудияти чанд рӯзи ахир идома доштаи интиқоли барқ рӯзи сешанбеи 13 март тақрибан тамоми манотиқи Тоҷикистонро фаро гирифт. шуруъ аз соати 8 то 9 субҳ дар аксари минтақаҳои Тоҷикистон барқ хомӯш карда шуд. сокинон мегӯянд, дар минтақаҳо тақрибан 2 ҳафтаи ахир шабона барқро хомӯш мекарданд ва 10 рӯзи ахир аст ки рӯзона ҳам барқ надоранд. 6 соат додастем. Аз соати 5 бега то соати 12 шава. Бо аз саҳар соати 8 мекашад то соати 5 бега свет нест. Амин чи вай барои трансформаторро сӯхтастем. Амин кишта дар гирондана. Сабабаш гуфтан барои чӣ мекушанд? Сабабаш нест. ба ин монанд аксари сокинон намедонанд ки сабаби маҳдудияти эълоннашудаи интиқоли барқ ба манзилҳояшон дар ин фасли баҳор чӣ аст. зеро ба қавли онҳо замони ҷорӣ будани лимит дар солҳои гузашта ҳадди ақал дар моҳи март ки ҳаво ба гармӣ мегарояд лимити барқро мебардоштанд. барои роғин боша мо розием. тезтар вай кунам, об пур кунам, бо вай кунам, дума дуюм чишам вай кунам, агрегаторша мо розием. баъд ҳамин светкушӣ халос шавем. аммо масъулон дар ширкати барқи тоҷик ҷорӣ шудани маҳдудият дар манотиқи кишварро таъид мекунанд, вале мегӯянд ин маҳдудияти муваққатӣ аст ва ба захира кардани об барои роғун ҳеҷ иртиботе надорад. барқи тоҷик таъкид мекунад ки ин маҳдудияти интиқоли барқ ба тамоми минтақаҳои кишвар дар рӯзҳои наздиктарин интизор меравад то ҷашни наврӯз пурра лағв карда шавад. ин ягон ба обҷамъ кардану ба ягон чиз ягон робита надорад. ин мо пештарам гуфтагӣ будем дигар расонаҳода. ин ҳамин вақте ки аз як давраи душвори зимистон мо берун баромадем барои давом додани фаъолият, масалан ҳоли тайёрӣ ба обёрии мошинӣ, тайёрӣ ба ҷашни наврӯз, мо бояд ҳамин таҷҳизотое ки зимистони дароз кор кардан ҳаминҳоро як аз таъмири профилактикӣ гузаронем. ин қоида аст, ҳар сол аст ва ҳар сол мо як бор шарҳ медиҳем. ин дар ҳолест ки 2 рӯзи ахир низ сокинон аз қатъ шудани барқ дар маҳаллаҳои мухталифи ҳатто пойтахт шаҳри Душанбе ҳам шикоят доранд. рӯзи сешанбеи 13 март дар маҳаллаҳои мухталиф барқ набуд ва чароғакҳои роҳнамо дар роҳҳои бузург хомӯш буданд ва ҳатто дар аксари онҳо кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ низ барои танзими роҳ ҳам ҳузур надоштанд. тирамоҳи соли гузашта қабл аз ба кор андохтани чархаи аввали нирӯгоҳи барқи обии роғун ҳам тақрибан 2 моҳ дар аксари манотиқи кишвар шабона ва рӯзона барқро хомӯш мекарданд ва он маҳдудият то замони фаъол шудани нирӯгоҳи роғун идома кард. он замон ҳам ширкати барқи тоҷик тавзеҳ дода буд ки сабаби маҳдудият корҳои таъмири профилактикии шабакаҳои барқрасонӣ ва истгоҳҳои тақсимоти барқ аст.